به هیچ کس یاردمش دریغ نمیداردم. کیم کی نگود رفته یاردمش میکرد خلاص کارش بود میکرد. ҳабибуллоҳ Мирсаидов дар бораи писараш Хайрулло гап мезанад ки дирӯз ӯро додгоҳи шаҳри Хуҷанд ба 12 сол маҳкум кард. Бутун одилона набуд вай. Ягон хусуси одилонагиш нест ваянда. ин ақидаи падару адвокатҳои Хайрулло Мирсаидов низ дастгирӣ мекунанд ва ҳукми додгоҳи Хуҷандро беасос ва ғайриқонунӣ медонанд. суд умуман ягон خلاصه پیشنهاد و وجه‌های ما را به نظر اعتبار خود نگرفته است و تنها خلاصه هایی که از طرف مقامات تفتیشات پیشنهاد گردیده بود همچون اساس حکمی عیبداری قبول کرده میرسایدوف را گناهکار دانسته است. хайрулло Мирсаидов раҳбари дастаи КВН-и Тоҷикистонро ба исроф ва аз худкунии 123 000 сомонии буҷа айбдор донистанд ки ба қавли адвокатҳо асоси қонунӣ надорад. ба инобат гирем ки он хароҷотҳое ки буданд вобаста ба ҳамин ташкил ва гузарондани КВН гарчанде дар баъзе ҳолатҳо Мирсаидов худро қисман гунаҳкор ҳисоб кунад ҳам дар ҳамон қисмат низ он хароҷотҳо ҷой доштанд. бале яъне аз худ накарда буд. ин он хароҷотҳое буданд ки зарур буданд барои иштироки даста дар ин озмонҳо ва ин он хароҷотҳое буданд ки гарчанде ки бо харҷнома мутобиқат накунанд ҳам дар ҳақиқат ҷой доштанд ва барои пешрафти ҳамин даста вайҳо зарур буданд. ба қавли адвокатҳо таъқиби Хайрулло баъди нашри муроҷиатномааш дар фейсбуки дар он аз раҳбари ниҳоди давлатӣ интиқод мешуд оғоз ёфт. худ конститутсия кафолат медиҳад ки цензура манъ аст. таъқиб барои танқидҳо манъ карда шудааст ва ҳукми суд ва ҷазое ки суд татбиқ кард дар намуди 12 соли маҳрумӣ аз озодӣ ба ғайр аз ин барқарор кардани зарари расонида шуда беҳад ҷазои сахт мебошад. падари Хайрулло Мирсаидов умед дорад дар марҳилаи шикоятӣ онҳо метавонанд бегуноҳии ӯро исбот кунанд. الهی خدا میطلبم الهی که و مراد مقصدمون میرسیم از آزادی میبریم ان شاء الله.